салом алайкум бародаро. Видео барои майдони батл барои 500 сомона. гӯш кунед, оценит кунед. Яла MC Шерик. мағами дила гуфтам, фикр кардам, ту мефаҳмӣ, нафаҳмидам ишқи мара. таи дилат хат мезанӣ, биё бас ки ту нара. ҳозир чанд хати дури шояд ярӯз ту мефаҳмӣ, не ки дар сари гурмӣ ба фикрат макам бағалам, ё ки хушбахтат накардем, ё ки ягон кор надидӣ. ай рафторҳои пастам, ман фақат феъли ҳаромам. орзуи хушбахти ту буд, биллати дигар шидӣ. барақати ҳамо ҳаром буд, мактара суроғат кардам, гуфтам қати дигара. ин хуне ту мебинӣ, ба худо хуни ҷигара. дар дига қичоқи ҳози мара дига ёд намекунӣ, бо ҳамон маям беақл ки ту дар ёд мезанӣ. зирияи қасуттанай пушти дохи ту иқа ҳароми. ман тура мегум бас ки ту бо барқас мекунӣ. ту ҳозир хела ба қадри хел, аммо болои ту аз зинаи баланди ҳо, ман аз зинаи пастӣ.